Bundan olardan. Чанд нафар амаги примерно? Меброя 70-80 нафар. Документов ама 100% просто иҷои кор автобуса гардонд овард. Намедонам сабаб чия, мамона документомона гирифтагия ёли ҳеч нагуфтанд дигар. Дар ин отдел даем город Химки, Московский область. Мы насип когда умадем патент получать кидем, я моҳ давондам ба получать кидем. Халқи тоҷикин инҷа чай спецприёмаем инҷа ховай мардум бо мақсад анҷом дем мошинмона инҷа ҷои кор мо мерем инҷа мардум азо кушида гашта мардуми тоҷики мо дар азое азое бош ки ам хеле дар Москва ам хеле филиали бушкоян ки ҳами тоҷик азо накаша аэропорт фуромад мақсад ки